ба ҳама салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. тамошобинони азиз, чӣ хеле ки мебинед, мо айни ҳол қарор дорем дар шаҳри Мирзо Турсунзода, пешина Регар. касоне ки намедонанд, ана тамошобинони азиз, тамошо кунед. мо имрӯз дар ин шаҳр меҳмон шудагӣ ҳастем ва ма тасмим гирифтам ки дар рафти анамин сафармон ма камакак дар бораи нарху навои ҳамиҷа камакакам бошад ба шумо маълумотиям. баъд шумо бинед, баъд якҷоя мо вай мекунем, мебинем ки фарқи нархи ҷаву фарқи нархи шаҳр чӣ қадар аст, чӣ хел ҳаст. ана марҳамат, тамошо кунед. ҳозир аз дохили бозор низ ман ба шумо нишон метиҳам. бо диққат бошед. анаи дохили бозор да наиҷа паплин будай 3 метрш 35 сомонӣ. чӣ намуде ки ҳамиҷа ҳаст, нархош 35 сомон будай. анаи тараф ҳозир ман орда мепирсам, камакак сёмка кунам. анами ордо ай боло пирсида будам 210, 205, 215 будай. анаиҷа дӯстони азиз, анаи дар як мағозачаи хурдакак мо қарор дорем. инора пирсидем, иҷозат доданд барои то ин ки ман ҳамин нархи навошона якта ба якта пирсон шавам. ана картошкара бинед 3 сомону 80 дирам будааст дар инҷа. мана сабзи нархи 1 килош 80 дирам. ана ин тараф пиёз 1 килош 3 сомон. ана ин тарафа бо тамошо кунед. инаи кадучаҳора бинед, ин кадучаҳо 1 сомон. и ба фикрам 1 килош 1 сомон ай. бинед. дар ана инҷа тухмора бинед, тухмои калонан ино 80 дирам донаш. бо аз ин тараф тамошо мекунем. ана инҷа бинед собун 3 сомону 20 дирам, 3 сомон, 4 сомон. баъд анаи сафеду сабз 4 сомонӣ. салфеткаҳои 15 тага 1 сум 2 сум. бо чи аст? ана собуно 2 сум. шампуни факс 11 сум майдаш. анаи рамис барои қосатабахшувӣ 7 сомон. анаи дей порошок 5 сомон. бо анаи хамираи дандоншувӣ 5 сомонӣ, Colgate Nassim. ана дафтар 50 дирам. ана инамуд салфеткора бинед 120 тага дар инҷа 8 сомон. ма баъзан аз мағозаҳои хидмон 10 сомонӣ харидорӣ мекунам. анаи шоткаҳо 5 сомонӣ. бо чи ҳастай дар инҷа? ана ин тараф бинед, анаи палисос чойи шоткагира ма 5 сомонӣ мехаридам. инҷа 4 сомон. лампочка 4 сомон. бо чи ҳаст? анаи намуд ваёра тамошо кунед дӯстони азиз. наборо беҳад ба ман маъқул шед 14 сомон. и барои ягонҷо рафтан мисол ина бинед 20 сомонара чӣ хел калонан, 6 таги доранд. анаи варенигира ки 14 сомаям 6 дона дора, хушрувай. анаи намудаш 19 сомона. қанду ягонанам чӣ хел нишон дода гелос мегирӣ 6 та дора 19 сомон. коробкаш калони хушрувай, мисол дар ягонҷо меҳмонӣ мебарӣ хушрӯ метоба. ана кофеҳои 5 дирама, ана кофеи 16 сомона, номия банкаш. эҷа рӯғанора бинед, рӯғано 5 литрош 51 сомон, 3 литрош 3 сомон, 2 литра 25 сомон. баъд 1 литра ба фикр мебо камтаракай 11 сомон хазор. ана 1 литра банкҳои 1 литра да 9 сомонӣ. ино таматан. дӯстони азиз, ма нархоша бо худам гуфтаистам аз сабабе ки баъзан тамошобино меган нархҳо намоён нест. кетчуп 4 сомон. анаи калонош 6 сомон. анаи намуд асалҳои оби набот ана ино 3 сомонӣ. бо чи ҳастай? пичинои гандумӣ 2 сомон. касе дар хотир дора намуд гандумакора ҳозир 2 сомон шудагай. симбову кукурузи ё 1 сумӣ. баъд анаи тарафа бинед, ино шоколаду қандо 42 сомон, 25 сомон. ана бо 25 сомон бинед. баъд анаи шоколади медунок 35 сомон. магазинҳои худмонда ба фикрам 37 сомон ай баъзе ҷоошта.
баъд ана ин намуддора бинед қандои 17 сомона 2 намуд. Ну 17 сомонӣ. Ана ин намуд ҳастай 25 сомонӣ. Баъд 42 сомона бо шоколад. 25 сомона хушрӯяи кӯдакои мо дӯст медоранд. Ана печенакора бинед 2 сомону 50 дирам. Баъд ана вай печенакои ҳарфак 2 сомонӣ. Алфавитайда вай печенако. Қанди сафеда бинед 7 сомон килош 2 кило 14 сом када мондагиай. Набод 1 кило 8 сомон. Магазинои назди хонаи мо 7 сомона 1 килош. 9 сомонай. Ана шакар 6 сомон 2 килога кадагиай 12 сомон. Ана болора бо мебинем. Ана рулетора бинед 2 сомон. Ана кекс 1 сомон. Ина 1 килош 21 сомон. Ана инамуд вафлера. Баъд ана иҷада бо 5 сомона карда тайёр кардагӣ ҳаст. Касое ки мисол меҳмонӣ мераванд ё ки барои хона ягон чи харидорӣ мекунанд. Ина инора бинем 50 дирам донаш. Ма баъзан мехарам 1 сомонӣ рости гап. Баъзан чизо дар инҷа арзон будааст дар ҳақиқат ҳам. Ана прайника бинед 1 килога 5 сомон. Ана асалиё 3,5 сомон. Ана баъд ана хеле кекс ҳаста. Ино 6 сомон. баъзан дар магазинои худмон ма 7 сомони ҳам инора дидагиям дар баъзе магазино. Ана ин намуз гӯшонко 6 сомон. Бинед 7 сомон 6 сомон. Ана иҷа гарох арзон буда. Зеленый гарох 5,5 сомон. Магазинои уҷада ма 7 сомон поён надидам. Ана ин тарафа бинед макароно 6 сомонӣ 1 килоги кардагиянд. Ино хай нархи шаҳр. Ана вай макарони болош 7 сомон килош. Ана буонаву арзанда 1 килогиянд 8 сомонӣ. Ино нархи ҳамо шаҳр. Бо ана ин тараф 7 сомон. Ана ин макаронам 7 сомон. дӯстони азиз тамошо кунед. ба касе ҳам хеле абзор маъқулай марҳамат тамошо кунед. Ана ин чойёра бинед. ин чойё 5 сомонӣ. чойи кабуд чойи сиёҳ 5 сомонӣ. Ана ин халтачода сиёҳдона 2 сомон. Бинед болои самбусада ором метиҳанд. булучкора ором метиҳанд. Ана ин амуд 2 сомон. ино занҷабили ва куфтагиай. Ана разрыхлитель ванилин 50 дирам. Ана креми дилала 10 сомон. бо ана ин какао 3,5 сомон. дрожжи ангел 4 сомон. сода 5 сомон. касе ки тамошо дора ана дӯстони азиз ана мин нархҳо тамошо кунед. агар писандтон бошад марҳамат тамошо кунед. ма ака гуфтам ба пуррагӣ абзор кунам ки ҳамаи нархҳоро шумо бибинед. ана тамошо кунед. ана инҷа себ 10,5 сомон. себуш рости гап қиматтар. бо ана инҷа мандарин 7,5 сомон. мандарин шаҳрда 6 сомон 7 сомон. баъд лимон 1 донаш 1,5 сомон. мевагӣ қиматтар. ана ин намуд рулето будай 14 сомон 1 килош. на тамошо кунед. бо чира нишон мечим. ана ин насос ҳастай барои мисол баллонои каляска велик. ана ин насосои майдаҳа ё туп дамкунӣ 10 сомонӣ. ана ин намуд валик. ино 4,5 сомон. бинед дӯстони азиз. ана ин автомат 15 сомон барои свето. бо чи ҳастай. ана мино ана ин бинед 3,5 сомон якташ. инора рости гап ман нархоша намедонам уҷа чанд сомай. шумо дам хе пешниҳод кунам. ана ин пластмассак 1 сомон. ман намедонам чиай хай. касое медонанд мефаҳманд чон. памперс нархи худмон 1 сум 1,5 сум 2 сомон. размерои 2. ана бо 6 мудда ман нишонтиём дӯстони азиз. ана сим барои дузандаҳо 4 сомон 1 рулонакаш. ана ин хеле шона 1,5 сомон.
анаира бинед чихе хушрӯ 34 сомон, вале и дурунш дига чӣ буда? Оз дурунш ама нишон метим шумода. Анай зарядник 15 сомон барои телефон. Тамошо кунед, ин суперклей 1 сомон, 1.5 сомон калонош. Атёрка 2 сомон. ана фонарик 19 сомон. ана дохили анаму коробкара бинед. анам хеле як чойнику 6 пиёла дорад, некем хушрӯ чойники хушрӯинам. болош хушрӯтара, некем дохилш ҳам хай хушрӯвай. 34 сомонда беҳтарин туҳфа мешава. ана ира бинед, ина ино 10 сомонӣ. ина метр 5 сомон. буча ина зарядник 25 сомон. ана перчатки 3 сомон. ойнаҳо 4 сомон, 5 сомон. ана ин тарафда буча шнури DVD-ву дигар 5 сомон. фонарик 20 сомон. ана тамошо кунед. ана михел мини обзор кардам шумо да дӯстони азиз. касе да ки ам хел писанд боша тамошо кунад. дӯстони азиз, мо аллакай амин ваёмона коромона тамом кардем. дар инҷа хабар гирифтем амун хешу табора. анаку ҳози мо равон ҳастем тарафи шаҳр душанбе. ана бинед, ман хостум камакаками шаҳрака нишон тим шумода, барои чӣ ки беҳад зебо будааст ин шаҳрак. тамошо кунед. медонам ки бисёре аз подписчикони ман аз замин ҷоҳо ҳастанд. аз анамин сабаб бинед чихе хушрӯ гулкорӣ кардагиян. аз анамин сабаб ман ҳозир камакак 1-2 минут ҳамин раҳора ба навор мегираму шумода пешниҳод мекунам. ана касоне ки мехоҳад тамошо кунанд ҳамин шаҳри Мирзо Турсунзодара, марҳамат, видеои моро то охир тамошо кунед. ана бинед чихе домои хушрӯ. бинед ҳама ҷо тоза озода. ина бинед ҳама ҷо як бинои нав, як нуқтаи савдои нав. чӣ хеле нав гуфтам. бисёре аз анамин подписчикони ман аз амин тарафо ҳастанд. чӣ хеле ки нависта буданд дар дигари группа. ма видеои регара партофта будам дирӯз. ба чанд касон хеле нависта буданд ки шаҳри мо мисол. барои ҳамон ма имрӯз амин абзора дар ин каналам партофтаму амин шаҳршона анамин ҷора района дохилша камакак видео кардам, биноҳову дигар кӯчаҳоша. шумо метавонед бемалол тамошо кунед. о шахсое ки дер боз аз ватан дуранд, марҳамат бинеду хумори ватан шиканед. набинед чихе хушрӯвай. мисол ба ман гарчанде ки дар амин дохили ватан ҳастам, вақте ки мисол дар видеое мебинам ки ягон кунҷи шаҳр ё ки ягон кунҷи амин диёри азизамон Тоҷикистона намоён боша ё ки анамин видео кунанд, ба ҳазур тамошо мекунам, ба диққат тамошо мекунам. аз ин рӯ ман низ хеле тасмим гирифтам ки барои анамон подписчиконе ки дур аз ватананд камакак дар бораи анамин шаҳраки Мирзо Турсунзода видео кунаму амин раҳу раҳ шумода нишон тим. бинед чихе бинои хушрӯ. ин агар ба касе писанд боша то охира метавона видеои мора тамошо куна. вале касе ки абзор интизор боша, дӯстони азиз, абзор тамом шуд. абзор акнун дар видеои оянда хоҳад буд. ҳозир бошад ман дар бораи амин шаҳрак камакак амин раҳои амин шаҳрака камакак видео карда мондагӣ ҳастам. як чизи дигар дӯстони азиз ки дирӯз як вай партофтама амин канали дуюма дар сообщество мондам. баъд гуфтам касе ки хоҳишманд боша мисол дар омада моро дастгирӣ куна
бовар кунед беҳад ман хурсанд шудам, барое ки бисёре аз анамин подписчикони мо дохил шидан, анамон ваи мо ворид шидан амун канали дуюми мада ки дар уҷа фақат влогай. Влог яъне ки анами видеоҳое ки мо ба киҷо мерем, мисолан меҳмонӣ ё ки чӣ харид мекунем, чӣ мепазем, анам хеле влога анамин намуд видео ҳастай. Анаму шахсон бисёре аз анами подписчико ворид шидан анаму канал да подписатсия кардан, лайк мондад. Беҳад ман миннатдор ҳастам. анам хе дӯстони азиз, мо аллакай расидем дар анамин ҷое ки мо айҷа бояд такси шинему равем. ба мо роҳи сафед, ба шумо дӯстони азиз бошад. таъби хушу болида, ҳамаи шумо дар паноҳи Аллоҳ бошед. худо нигаҳбони ҳар яки шумо бошад. видеои ояндаи моро интизор бошед. албатта ки видеои оянда аз корвон хоҳад